салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар экран мешавад. ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сом аст. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Синоду, тарафи Зарнисор, назди посоли Америка. як хонага квартира дар 19 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хонаи ниҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон. як хонага квартира дар 10 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хонаи ниҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипрайзем. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хонаи ниҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, автоцентр, пеши таксиҳои Кӯлоб. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хонаи ниҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешавад. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии хубатон. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 34 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 147 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% аст. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши пости Чимтепа. ду хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 138 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хонаи ниҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. аллоҳ нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. боқӣ паноҳтон ба худо бошад.